барои дастгириҳои ҳамаҷонибаи варзишгарон ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам. Бояд қайд кард, ки ҷудои кишвар дар 2 соли охир ба натиҷаҳои назаррас шомил шуда истодааст ва ҳамаи ин бо дастгирию ғамхориҳои раиси Федератсияи ҷудои кишвар муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир мебошад. тӯли 10 рӯз мешавад, ки мо ҷудокорони кишвар зиёда аз 40 нафар дар машқҳои дастаҷамъии шаҳри Анталияи давлати Туркиё иштирок карда истодаем. Бо ҳама шароит мо муҳайё шуда истодаем. ман тӯли 8 моҳ мешавад, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок накарда истодаам. Сабаб ин осеб бардоштани зонуям буд ва шахсан раиси Федератсияи ҷудои кишвар муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир барои барқарор намудани вазъи саломатиам 1 марҳила дар шаҳри Душанбе ва 3 марҳилаи дигар дар шаҳри Тошкент мусоидат намуданд, дастгирӣ намуданд. ва қабл аз қаҳрамонии Осиё, ки дар Гонконг баргузор мегардад, мо машқҳои дастаҷамъиро дар ин ҷо шурӯъ намудем ва ҳаракат мекунем, ки дар бозиҳои олимпӣ шаъну шарафи ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем.